ва маҳсулоти ширӣ манъ карда шудааст. гуфтанд ки 500 рубл штраф дорӣ барои аз нав барқарор кардани патент. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. боз як маҳдудияти дигар дар як шаҳри Русия барои кору фаъолият кардани муҳоҷирон ба маълумоти шумо мерасонем. лайк монед, тамошо кунед. агар шумо бихоҳед ки билетҳои арзон аз авиакасса харидорӣ бикунед, рақамашон дар рӯи экран мебирояд. авиакассаи бародарои худмона ва кори шуморо 100% ба куҷое ки сафар кардан бихоҳед бо нархи арзон буд мекунанд. ҳатман бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо аз Федератсияи Русия гуфтанд аз кор ронед. дар вилояти Самараи Русия ба муҳоҷирон кор дар соҳаи тиҷорату бозор ва ошхона ё хӯроки умумиро манъ карданд. дар ин бора хабар медиҳанд. гуфта мешавад ки аллакай зиёда аз 10 ё 15 шаҳри Федератсияи Русия барои бархе аз кору фаъолияти муҳоҷирон маҳдудият ворид кардагӣ ҳастанд. баъзе шаҳрҳоиш ҳастанд ки барои муҳоҷирон кору фаъолият кардани таксира манъ кардагӣ, баъзеш ҳастанд ки дар соҳаи маориф, тандурустӣ, фурӯши хӯрока маҳдудият ворид кардагианд. ва имрӯз боз як шаҳри дигараш яъне ки Самара ин маҳдудиятҳоро ворид кард. ин расона бо такя ба сомонаи ҳукумати ин вилоят менависад ки ба муҳоҷирон иҷора додани иншоот манъ шудааст. иҷрокунандаи муваққатии вазифаи раиси вилоят ҳамаи идораҳои минтақаро ки бо тиҷорату савдо сару кор доранд вазифадор намудааст ки муҳоҷирони бо патент коркунандаро аз кор ронанд. яъне ки новобаста аз ӯе ки шумо патент дорен ё ин ки не, мақсад нафарҳое ки офисиална кору фаъолиятам мекунанд ба он нафарҳоам тааллуқ дорад ва маҳдудиятҳое ки дар корҳои гуфтаи мо ворид шудагиаст дигар наметавонанд дар он ҷоҳо кору фаъолият намоянд. бар асоси ин супориш коргарони хориҷӣ ҳақ надоранд дар вилояти Самара дар соҳаи фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ, нӯшокӣ ва маҳсулоти тамоку, пойафзол ва дигар соҳаҳои савдо кор кунанд. инчунин ба муҳоҷирон кор дар истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва нонӣ, хӯроки кӯдак, оби нӯшокӣ, корхонаҳои хӯроки умумӣ, савдои яклух ва чаканаи машруботи спиртӣ, сигор, доруворӣ ва маҳсулоти ширӣ манъ карда шудааст. чхеле ки мо гуфтем ҳамон чизое ки номбар карда гузаштем, дигар муҳоҷирони хориҷӣ наметавонанд ки дар ин бахшҳо кору фаъолият кунанд. яъне ин супориш вақте ки дода мешавад танҳо ба шаҳрвандони тоҷик дахл надорад. дар мавзӯи гузашта гуфта будем ки шаҳрвандони Озорбойҷон, мақсад шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва шаҳрвандони Узбекистон ҳамин кору фаъолиятҳое ки маҳдудият ворид мекунанд дигар ҳақ ва ҳуқуқ надоранд ки дар ин бахшҳо мақсад робита кунанд кор кунанд. дар ҳафтаи гузашта як қарори дигар баромада буд ки дар Ленинград инчунин ҳамин гуна маҳдудиятҳоро ворид карданд. агар дар умум бигирем аз 10 шаҳр аллакай зиёд шудагие ки барои кору фаъолият кардани муҳоҷирон хела маҳдудиятҳо ворид кардагӣ ҳастанд ва вақте ки маҳдудиятро ворид мекунанд аз 3 моҳ то 6 моҳ муҳлат доранд ки ин маҳдудиятҳои ворид карда қувваи қонунии худшона пайдо бикунанд. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем, бо диққат тамошо кунем. агар ягон нафари шумо мақсад бихоҳем ки дар Федератсияи Русия дистансиони дарс бихонен, яъне ки студентский билет бигирен донишҷӯ ба ҳисоб рафтан бихоҳен, агар рақамошона дар рӯи экран мемонам, дар ҳамин рақамҳо занг бизанен, аз номи мо гап занен, студентский билет тайёр мекунад ва шумо мақсад дистансиони дарс мехонем. қонуни дополнительни баъд аз кортон метавонед ки дарсҳоро бо тариқи интернет бихонед. ҳатман бинависед, маълумот бигиред. як кас нависондай: ассалому алайкум ака, ман 10 июн ба Москва рафтам. аэропорти Домодедово обратно гардонданд. гуфтанд ки 500 рубл штраф дорӣ. соли 2016. аммо ман надорам ин хел штраф. ман омадам мигратсиони служба рафтам. проверка кардам, гуфтанд тоза. бо через мошин рафтам, гардонданд. чӣ кунам, ягон илоҷам мегуфтем. мигратсиони службаи куҷо рафтем шумо вақте ки шуморо ба Россия ворид шудан намонда бошанд? агар ба дараҷаи як гапи дигаре ки мисол мо дар видеоҳо чандин боро гуфтагӣ ҳастем ки пештар агар шумо ягон штраф кардагӣ бошед, мисол ҳамун штрафотон шуморо запрет навъез карда метавонад.
тибқи рейтҳое ки ҳозир амал шудааст. ва штраф гуфта ин чиза дар назар надоранд ки шумо дар ягон ҷо мақсад ягон қонуншиканӣ кардаген, административни правонарушения кардаген. То ҳатто барои қарз ва ҷаримае ки дар симкартаҳо мебошад, ҳамин чиза метавонад сабаб шавад ва шуморо запрет кунанд. яъне симкартае ки шумо ба номтон мегирен ва меоен ҳамун симкартаро қарздор кардаген истифода намебарен, ана ҳамун қарз метавонад ки сабаб бишавад. ин чизоро хуб ба назар бигиред. як кас нависондаи салом ака, дар бораи хизмати ҳарбӣ видео намекунӣ, сар шида ё ин ки не. насиб карда боша пагоҳ видео мекунем дар ин мавзӯъ, интизор бошед, ҳамаша мефаҳмонем. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, соли таваллудам 97, моҳи майда 27 соларо пур кардам. хизмат мебаранд ё не? раҳмати калом. моҳи май ки 27 сола шуда бошем, аллакай аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем. умар комилов нависонда: салом, агар аз аэропорт гардонданд, дуюмбора мешавад ба Россия рафта? вақте ки шуморо мегардонанд, бо ягон причина мегардонанд, яъне бе ҳеҷ намегардонанд. мисол ягон штраф дорен ё ки запрет дорен ё паспорт иваз кардагӣ ҳастед, умуман ки гардондандтон аз рейс шуморо, вақте ки ба Тоҷикистон омаден, баъди ягон ҳафта пасаш ё ки ягон моҳ пасаш метавонед рафта ба ҷои шиноснома ва раводӣ, ки ҷои беҳад дилпирия муроҷиат кунен, уҷада изи ангушт дуспорен ва 100% шуморо мегӯянд ки оё метавонед ҳозир рафта ё ин ки не. раҳмон нависондай: салом акаи сорбон, без загранпаспорти российский ҳозир мемонанд аз Россия бубурӣ. нафарҳое ки двойной гражданство дорен, мутаассифона без загранпаспорти российский баромада наметавонед шумо. як кас нависондай ки савол: ман 2 сол мешавад ки дар Россия дар Москва кор мекунам. баъд 1 сол сарҳадро бе ягон мушкилӣ гузаштам ва патенти нав гирифтам. ба кори пештарам идома додам. 2 рӯз пеш аз ҷои корам трудовой договор гирифтам барои аз нав барқарор кардани патент, аммо натавонистам патент гирам, зеро ба гуфтаи онҳо трудовой договор дар қайди давлатӣ, яъне дар дани база набудааст. акаи сорбон соли аслиам аст. маро 4 моҳ пеш барои он ки регистратсиям дар қайд набудааст ҷарима карданд ва ман онро сари вақт супоридам. яъне пурсидан мехостам ки оё метавонам ки дубора сарҳадро гузарам барои гирифтани патенти нав, маро бо он ҷаримаи доштан депорт намекунанд? ҷавоби шуморо интизорам. бародари азиз, зиндаву сарбаланд бошӣ барои саволи нависондагӣ даваланд. як саволи хуб нависондай ки мақсад вақте ки шумо ҷарима дорем, бародари азиз, ҷаримаро пардохт карда агар аз Россия бубурем, барои дохил шудан ягон мушкилӣ намешавад. вақте ки ҷаримаро пардохт накарда мебурем, ин монеа мешавад ки шумо обратно мақсад даромадан натонем ба Россия. ва дар масъалаи трудовой договорро шумо агар офитсиалник кунед, мисол бирен ба ҳамун МВД уведомлит бикунед, ин ягон мушкилӣ намешавад. ва агар ки ба воситаи посредникҳо бикунед, мисол ё ки ба воситаи сайти госуслуги кардагӣ бошед, баъзе ҷойҳоиш ҳастае ки мумкин нафаҳмида бошед, ба ҳамин хотир мумкин дарба заданӣ намошад. як чизи муҳими дигар бо, вақте ки патентона агар аннулировать карда бошанд, дар ҳамин ҳолат шумо агар ки границаро бигзаред, то 1 сола наметавонед ҳуҷҷат бигиред, яъне патент гирифта наметавонед дигар. хоб, тамошобинони азиз ва гироми қадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.